супер бачаҳо. шумо опера сароида метавонед ё ин ки ба санъати опера шавқ доред, гӯш карданашро дӯст медоред дӯстон? Вау, медонед, шуморо намедонаму имрӯза наврасе ки мо ба барномаи супер бачаҳо даъват кардаем. опера месарояд ва ӯ мақсад гузоштааст ки назди худ бо ин санъат тоҷикистонро дар тамоми ҷаҳон муаррифӣ намояд. биёед ин наврасро истиқбол мегирем. Сафия Бобохонова, марҳабо, меҳмони навбати супербачаҳо. Сафия бону, хуш омадед. аз дидортон бисёр шод ҳастем. Кокулонатон аҷоиб. шумо чен кардаед ки кокулатон чанд сантиметр аст? ягон маротиба буридаед? бале. буридаед? аз хурдиятон мӯи дароз ҳастед? хоб, айни ҳол дар куҷо таҳсил карда истодаед? дар литсеи филиали МГУ ба номи Михаил Васильевич Ломоносов. сифи чандумро хатм кардед? вау, медонед, ман аз муваффақиятҳои шумо огаҳ ҳастам. шумо дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон, ватани азизи ман, ки худи пешвои миллатамон таъсис додаанд, сарпарасти ин озмун ҳастанд, шумо ғолиб омадаед ва бори дигар муборакбод мегӯем. хуб, айнан чаро шумо операро интихоб кардаед? ин жанр бисёр мушкил аст, ҳама хонда наметавонад. чӣ хел муҳаббат нисбати ин санъат дар шумо пайдо шуд? намедонам. чӣ хел намедонед? дар шаби хобатон дидед? хуб, аввалан дар чанд солагиятон ба мактаби мусиқӣ рафтаед? дар 7 солагим ба аввал синфи фортепиано рафтам ва баъд дидам ки дигар бачаҳо хушрӯ мехонанд ва манам хостам хондан. ва дар соли гузашта, дар 2024 ман ба вокал рафтам. ки дарс медиҳад ба шумо? алиева зухру хаҷаевна дарс медоданд ва ҳозир шарофат музаффаровна дарс медиҳанд. беҳтарин. вақте ки шумо садоро мебароред, бисёр садои қавӣ дар кор аст, бисёр як нафаси чуқур дар кор аст, ягон организматон дард намекунад вуҷудатон? агар бисёр машқ кунӣ дард намекунад. аллакай одат кардаед? бале. дар аввал дард мекард? менем со мегӯям ки ҷигар дард мекунад, диафрагма. гулӯ дард мекунад. гулӯятон ягон бор гирифт? бале. пеш аз Тоҷикистон, ватани азизи ман, сеюм тур ман касал шудам. дар тури асосӣ? бале. ба чӣ хел баромад кардед? касал. овоз гирифтагӣ? бале. шумо хурдсол ҳастед, ҳар гуна шириниҳо, ҳар гуна нӯшокиҳо дӯст медоред бисёр тамомулашро, лекин худатонро эминигоҳ медоред, мақсад наменӯшед, намехӯред? баъзи вақт. яхмос мехӯред? русти. ки нахӯр мегӯяд? маълумам. боз чиҳо намехӯред? нӯшокии газнок, донагӣ ва хунукӣ. лаҳзаҳои ширини шумо бе ин шириниҳо намедонам чӣ хел гузашта истодааст. бештар киҳоро гӯш мекунед? худамро. мухлиси худатон ҳастед? беҳтарин. бед як асарро аз ҷониби шумо гӯш мекунем. дар субҳи тиллои табиат хандон, дар дили ошиқон муҳаббат ҷӯшон. дар субҳи тиллои табиат хандон, дар дили ошиқон муҳаббат ҷӯшон. мурғи синои ман баландпарвоз аст, мурғи синои ман баландпарвоз аст. дар ҳавои ҷонон нағма пардоз аст, дар ҳавои ҷонон нағма пардоз аст. Как хорошо, когда на душе весна, когда сердца людей в плен берет она. Как хорошо, когда на душе весна, когда сердца людей в плен берет она. Звенит душа моя птицей в вышине, звенит душа моя птицей в вышине. Пою счастья своей весне, пою счастья своей весне. офарин, София боно, бисёр зебо, бисёр дилнишин. хеле хушам омад ва воқеан ҳам дар садоятон
як енергія, як мусиқи аллакай ҳаст. бе мусиқи ҳам шумо аллакай метавонед ки дар ҳар куҷо ин таронаҳоро бихонед. хеле зебо. фаҳмидам ки бо Шоҳрух Юнусов низ шумо дуэт хондаед. Чӣ хел шуд, чӣ хел мувофиқа кардед? Вай бисёр як сарояндаи муваффақ аст, як сарояндаи ҷаҳонӣ аст. Тоҷикистон гӯям ҳам хато намекунем, чунки дар чандин фестивалҳову озмонҳои байналмилалӣ рафтаву иштирок кардааст. ман дар Сим шита будам. ба Сим завуҷ даромад. Гуфт ки Сафия, туро директор кофта истодааст. пеши директор рафтам, пеши директор Шохрух буд, Шохрух Юнусов. Ман ба гуфтам ки пага, баъди пага концерт мешавад. Ту бояд дуэт кати хонӣ. Ман гуфтам ки як рӯз ба, потому что намешавад тайёр кардан. Ман бо ихе намедонам. дар ҳаяҷон рафтиде? бале. Якам хушхабарро ба ки расонде? ба падару модарам Чӣ хел? гуфтам ки модар манро бо Шохрух Юнусов ба дуэт хондам. Модарамам Вау! хурсанд шудану падарамам хурсанд шуданд. Ваҳон Шохрух Юнусовро хеле дӯст медоранд, гӯш мекунанд падару модарам. Барои ҳамин хурсанд шуданд. беҳтарин. Баъдан Шоҳрух вақте ки садои шуморо гӯш кард, худаш чӣ гуфт? молодец. таъриф кард маро. бед камтар ҳамон асарро гӯш мекунем. Time to say goodbye. Poesie che non ho mai veduto visito con te. Adesso sì li vivrò con te. Partirò su navi per mari che io lo so non esistono più. Ai con te. оли бесабаб Шоҳрух шуморо қабул накардааст. дар ҳақиқат бисёр ҷаззоб. умуман дар оилаи шумо санъаткор буд? Чӣ хел меҳри санъат дар шумо пайдо шудааст? дар оилаи мо санъаткор набуд, вале дар оилаи мо ҳама санъатро хеле дӯст медоштанд, асосан бобом. ва ман дар 7-солагим ба мактаби мусиқӣ рафтам. дар оила чанд нафар ҳастед? 5. киҳо? ман, бародарам, додарам, дадам, ман. Модарам. баъдан дигар мисол бародари шумо, дигар нафарое ки фарзанди падар модари шумо ҳастанд, ваҳо низ ба санъат шавқ доранд? Мисол ваҳо низ навохта метавонанд, ваҳо низ суруд хонда метавонанд? бале. Додарам қатиман ба вокал мерад ва бародарам ба гитара навохта метавонад. вау, чӣ хел зур. беҳтарин. бед айни ҳол як асари дигарро бо садои шумо гӯш мекунем. айни ҳол кадом сурудро барои мо хонданӣ ҳастед? дар бораи Тоҷикистон. беҳтарин. барои ватани азизамон аз Сафия Бону гӯш мекунем дӯстон. Наши горные реки могучие, всюду славится наша вода. Гордо рек наш лак над страною, и растут домами дома, и растут домами дома. Хорошо в Таджикистане, приезжайте, друзья, погостить. А понравится вам в нашем крае, оставайтесь работать и жить. Оставайтесь работать и жить. офарин Сафия Бону, бисёр таронаи ҷаззоб, беҳтарин. хеле хушҳол гардидем. бигзор таманно мекунем ки ҳар як навраси тоҷик дар ҳар ҷода муваффақ бигардад. Сафия Бону, дар корҳои хона чӣ хел ҳастед? Ёрдам метиҳам ба модарам. хӯрок пухта метавонед? месӯзонед? хӯрданашро дӯст медоред? кадом хӯрокро дӯст медоред? Шашлык. вау, беҳтарин. баъдан баъди
албатта тановули шашлик ман фикр мекунам ки садо боз ҳам ҷуртар мешавад. Ман фикр мекунам ки шумо ҳамчун навраси тоҷик аллакай муваффақ гардидед дар ҷудои интихоб кардаи худ. Албатта фикр мекунам ки жанри академӣ бисёр жанри мушкил аст, лекин шумо тавонистаед. Ки шуморо боз ҳам дар ин ҷода дастгирӣ кардааст, дар куҷоҳо иштирок кардаед? аввал сурудхониам аз хор сар шуд. Ман ба хор мерафтам. хори мо академӣ буд, хори академӣ. Дар фестивалҳои гуногун иштирок мекардем, дар консерто ва ҳамин ба ман асос дод, ки ман худамам хондан мехоҳам. Худам як. Яъне ки хондан мехостед. Бале. Лекин хонангиҳотон чӣ гуфтанд? аввал модару падарам негуфтанд, гуфтанд ки фортепиано ба ту бас монда мешӣ. баъд ним сол гузашт, ман гуфтам. Зурия. Сони майли гуфтам. Рафтам ва сразу ба Тоҷикистон ва Данияи Зиман рафтам. Муаллимам сразу манро тайёр карданд ва дар якум соли хонданам ба Тоҷикистон ва Данияи Зиман рафтам. ғолиб омадед. бори дигар муборак бошад. ҷоизаҳои судааст? сир набошад. чанд пул гирифтед? 25,000. чӣ кор кардед баъд? 25,000 сомониро Сафия ба даст овардааст. ин пули президенти мамлакат барои ғолибони Тоҷикистон ватани азизи ман. акнун 25,000 сомониро Сафия чӣ кор кардааст? духтарчаи майдача. 5,000-аш ба оркестр рафт. Ман бо оркестр хондам. 5,000-аш ба дигар конкурс рафт. Ман ба Казахстан рафтам, ба шаҳри Шимкент. беҳтарин. аллакай шумо дар озмунҳои байналмилалӣ иштирок карда истодед? офарин. 10,000-аш рафт? Монд. хоб 5,000-аш оркестр, 5,000-аш Қазоқистон, боз? Монд дигариш. дар хона? Не, нимаш ба либосҳоям рафт. Нимаш монд. беҳтарин. бо тилло харидам. барои худатон? бале, модарам харидам. офарин. бисёр духтараки доно ҳастед. уман тарбияро бештар мисол ана ҳамин роҳу равиши зиндагие ки шумо барои худатон интихоб кардаед ё уман дар зиндагӣ бояд инсон чӣ хел бошад, аз кӣ меомӯзед бештар? ки ба шумо бештар насиҳат мекунад? модарам. модаратон чӣ кора ҳастанд? муаллима дар университет. муаллима? беҳтарин. дар кадом донишгоҳ? донишгоҳи технологӣ. беҳтарин. аз кадом фан? экономика. дар соҳаи иқтисодиёт? беҳтарин. шумо акнун саволи асосӣ ҳамин аст ки оянда кадом касбро интихоб кардани ҳастед? стоматолог. духтари операсарои мо стоматолог мешавад. як боро шумо ба стоматология медороед, эзони дили дида, номи стоматология Сафия номаш. Медороед ки як боро хел як боро медороед ки садо баромада истодааст. як нафар опера хонда истодааст ва медороед ки хонум доктор стоматолог Сафияхон суруд хонда истоданд. шуморо бо суруд табобат мекунанд. ва боварӣ дорам ки албатта шумо метавонед, чунки шумо бисёр духтари ҷасур будаед. қоил зинда бошед. кокулатон дароз шавад, умратон дароз шавад, қадатон баланд шавад, обрӯтон баланд шавад, барои Тоҷикистони азизамон хизмат бикунед, ба ҳама орзуҳои накатон мерасед. Сафиябону, аз ҳама лаҳзаҳои хотирмони ҳаёти шумо ин кадом буд? ман дар назди президент шеъри Тоҷикистонро хондагӣ будам. беҳтарин. кай будин? дар вақти кушодашравии мактаби мусиқӣ. беҳтарин. олӣ. дар назди ҷаноби олӣ низ аллакай баромад карданд. шумо ба ғайр аз суруд хондан навохта ҳам ба фикрам метавонед? бале. чунки дар дасти фортепиано нарафтаед. бед камтарак гӯш мекунем. вау, супер. супер, аҷоиб. бо шумо фахр мекунем ва дар ин лаҳзаҳои нишодбахш ба шумо тӯҳфаи хотирмонамонро аз Нури Зулол тақдим медорем. нӯшокии Нури Зулолро ба фикрам медонед? бале. ба шумо писанд аст? бале. беҳтарин. бо лаззат. ба ҳамаи кӯдакон, ба ҳамаи наврасон Нури Зулол бисёр писанд аст. хуштаму бо лаззат аз меваҳои Тоҷикистон ба Сафиябону
тақдим медонем. хуш омадед ба барномаи мо Сафия Боно. дар идома боз ҳам барои муваффақиятҳоро баҳратон хоҳон ҳастем. ҳамеша супер бошед. ташаккур. Супер бачаҳо.